ассалому алайкум дӯстои азиз, мо айни замон дар як мавзеи зебое дар зодгоҳ ҳамон бо номи ғӯрбик қарор дорем. Ҳамин санг аз қадимулайём барои номнависӣ аст. Ба ғайр аз номи ман дигар номи қариб тамоми ҳамдиҳоти мо ҳаст инҷо. Чун як мебинед инҷо Шӯҳрат навистагӣ, Сайёд, Эсоев Меҳроб, Мусаввир ва боло форсӣ ҳам нависаи каме кӯр шудагӣ номаълум аст. Шероз, Диловар, Сарват, хулоса ки Рустам, хеле номҳои зиёд дар ин ҷо навишта шудааст. Инро ҳамчун санги ном яке ном мебаранд ва албатта яке аз хоҳарбузургои мо низ Дилором ном доранд, дар ҳамин ҷо номашон нависааст ҳангоми наврасӣ, шояд хеле солҳои пеш. Ва инчунин дар ин ҷо як кӯҳеро мебинем ки кӯҳи бел мегӯянд. Чуна ки мебинед ҳамон сафедӣ номаш кӯҳи бел аст ва албатта мо ҳозир ин ҷо наздик мекунем, барои шумо нишон медиҳем. ана аминро, ҳамин сафедие ки шумо мушоҳида мекунед гӯё мисли бел аст ва ин ҷо кӯҳи бел мегӯянд. ва инчунин дар як ҷое низ сурати асп аст мегӯянд, вале мутаассифона дар ин ҷо он қадар мушоҳида намешавад ва аз роҳи дур мушоҳида мешавад дар ин ҷо. ҳозир ман агар наздик кунам, шояд ки шумо мебинед. хоб на мутаассифона мушоҳида нашуд, вале ба ҳар ҳол ана аминро сурати асп мегӯянд. бибинед, сурати асп монандӣ дорад, кӯҳи бел аст ва албатта бачагиҳои мо дар ҳамин ҷо сипарӣ гардидааст.